ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали нарху наво, харид ва фурӯши хона, замин ва квартираҳо. касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозира обуна шидаги нестанд, дар канал подписата кунед ва дар видео лайк монданро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктаи мо шумост. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бо хабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. мо видеои имрӯзаро сар мекунем. рафтем. хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ.